نداده بود بگو نتون بچون زدی بود پیش کودکان بد زکی یک خب سلام علیکم همه ویدیویی که روزی 15 برآمده بود جنگ خشتمان کلین همون ویدیو یک سال پیش کردگی بودیم او ویدیو یک نیم سال پیش برآمده بود او ویدیو را وقتی ما در وقتی جنگ قهر کرده بودیم و قهری بودیم او ویدیو به هیچ که دخالت نداره برای ریسپوبلیکا ما را نکرده بودیم برای اویله خود ما کرده بودیم هیچ که کاری هیچ که نباشه که پرتافته کسی ای تلفن ما دزدیده او ویدیو چیکار کرده ما نمیدونیم ما زندگی ما تین شدگه احساس شدگه این خشتامانم این کودکام زندگی ما ساده آباده کارتون و زندگی ما نباشه کسی اون ویدیو را پرتافته خدا جان خانه بسوزه دوسته دشمنه مردم این جنگ کلین خشتمان بود بین کلین خشتمان وقتی که کلینی من در گپای گنده زد من نسبت کلینم خیلی جنگ کردم باز ما این دبانه این کلینم دختر خوب شده بعد این جنگو این فرزنداش در پیش ما خونه آباد داره شما میخواهی که همین ассалому алайкум мардум ва харони гиромӣ хуб ҳастед иншоалло аллоҳ ҳифзтон кунад дидед не наворе ки дар сомонаҳои интернетӣ паҳн шид чӣ хел хиштоман келин алату кӯб мекунад ва келин сиёнка карда ба шавҳараш равон мекунад ва мегӯяд ки бин чӣ хел модари ту мара алату кӯб мекунад ва зулм мекунад ҳамин ролик ҳамин навор дар сомонаҳои интернетӣ паҳн шуда ва дар комментариҳо хиштомана дашном кардан келина дашном кардан ма назари худма мегузарам ва хоҳиш мекунам аз ҳар як шахс аз ҳар як бародар ва хоҳаре ки мисли ҳамин навороро мебинанд ба хотири аллоҳ паҳн накунанд ба хотири аллоҳ ё ки мебинанд ки субҳаналлоҳ келини фалония мо қатъи марди фалонӣ қапидем ана фалония қатъи марди бачаи фалонӣ қапидем бачаи фалония қатъи духтари фалонӣ қапидем охир ин як чизое ҳастанд ки набояд расонавӣ шаванд мегзарем дар масъалаи ҳамин хиштоман ва келин чӣ хеле ки диден модар худаш биромад аз бадани худаш ва келин биромада гап зад бечора дигар надонист чӣ кор кунад худаш видеообращение карду дар мардум фаҳмондестай ки мардум ин навор тақрибан як сол як ним сол пеш буд байни мо як камтар нидразумени шида буд ва ҷанг ҷанҷол шид хай келин биромад сиёнка кард барои шавҳараш равон кард на ин ки барои интернет на ин ки барои поли ҳама тоҷикистон ку бигӯен ки дар кадоми шумо дар оилаҳотон ҷанг нестай ҷанҷол нестай бигӯен дар ҳар як оила дар ҳар як шахсият як ҷанг як ҷанҷол ҳаст ҳама вақт дар осмон ситора нестай як вақт не як вақт мисол ҳаво авр мекуна правилна ба ҳамин хотир дар тамоми хонаҳо дар тамоми оилаҳо як ҷанг як ҷанҷол як нидразумени ҳаст ва ин набояд ки расонавӣ шавад ин набояд расонавӣ шавад субҳаналлоҳ хиштомани фалонӣ келини фалония зад келин фалонӣ хиштомани фалония задак охир и бас будагист мардум куҷоро вай кардесте шумо охир намешавад ки келини фалония бо марди фалонӣ мо қапидем бале сиёнка кун барои доказательствои худут бумонуш беста пага ки дар корш чид нишонаш медиҳӣ ки ин ҳамин ҳароми ҳам хеле кор кард тамом охир наход ту номуси худта як чизи худта бирори дар интернет паҳнаш кунӣ бародарон ва харони гиромӣ шумо набояд хеле кунед набояд хел шавад охир хиштоман вақте ки бале мо дар ма худум хеле зиёд хоҳарое ҳастанд ки муроҷиат мекунанд ай дастаи хисру хиштомана ай шавҳарам биромадам ай дастаи шавҳара хисру хиштоманам хуб буд ай дастаи шавҳарма биромадам бирафтам яъне хисру хиштомани гандарам ҳастай келини гандарам ҳастай ин хел намешавад ки фақат келин хуб боша ва хисру хиштоман ганда боша ин хел намешавад ки хисру хиштоман хуб боша ва келин ганда боша охир дар ҳар як хона боз мегӯм ки як гандагӣ як ҷанҷол ҳастай ва ин маънои ӯро надорад ки расонавӣ шавад ин маънои ӯро надорад ки дарав бигирем мо паҳнаш кунем аз аллоҳ битарсед дар байни ино як сол пеш ду сол пеш як нидразумени шидак ва ин маънои ӯро надорад ки шумо дарав бигиред расонавиш кунед аз аллоҳ битарсед бале як чизое ҳастае ки расонавӣ мешавад охир ин чизое ҳастанд ки байни хусру хиштоман аст байни келин аст байни шавҳар аст ин бечораи келин хай камтарак тезӣ кардааст сиёнка карда сиёнкара гирифта равон карда ба шавҳараш намедонам чӣ хел ғалти даст за як шахси дига ӯ шахсиятҳо гирифтиан паҳнаш кардиан охир
просто хутон фикр кине ки дар хонаи кадомат ҷанг ҷанҷол нест. ҳозир келин усубеста духтар бо падару модараш хуб нест. Духтар бо падару модараш хуб нест. Айфини бо келин. яъне келини ҳаст ганда, хусру хуштомане ҳаст ганда. ин хел намешавад ки ҳамаш хуб бошад ё ҳамаш ганда бошад. ҷое ҳаст ки келин ганда аст, ҷое ҳаст ки хусру хуштоман ганда аст. мо набояд инҳоро бигирем расонавӣ кунем. ё ин ки келини фалония ба марди фалонӣ қапидем. Бира сиёнкаш ки ҳамчун як доказательство биги дар дастат биқапиш, вақте ки даъво кардам духтар мебари нишон медиҳӣ ки ман инами қатъи инами ҳаром қапидам, ба ҳамин хотир ман ҷавобша додам бирафт. охир гирифтӣ расонавиш кардӣ, чӣ фоида гирифтӣ? ягон фоида гирифтӣ? Не. пас барои чӣ гирифтӣ полни расонавиш кардиву ҳам хита шарманда кардӣ, ҳам духтара. Духтар ку шарманда шид. пас хитам шарманда кардӣ. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам аз ҳар яке шумо масъалаи чизо дар чӣ набошен. дарав дар як дирини хонатон як ҷанг ҷанҷол шава, як камтар нидразумени шава, маънои уро надорад ки шумо расонавиш кунед. ҷанг ҷанҷол шава, маънои уро надорад ки ма ба парвистивира мепартомош, ма ба ира мепартомош, ма ба уро мепартомош. аз Аллоҳ шарм кунед, аз Аллоҳ битарсен. Аллоҳ нигоҳбон tomosha. Субҳаналлоҳ. ман ҳамин роли ка дидам камтарак зиқ шида будам ки субҳаналлоҳ наход байни як-ду нафар ҷанг ҷанҷол мешавад, дарав бигирам расонавиш кунам. Аллоҳ нигоҳбон tomosha. Хай видеоро дидин. дар ҳаққи банда дуо бошен, дуоро фаромӯш накунед. Салому алайкум.